Salom doktorjon. Salom. Doktorjon. Xo'p. Bemori палатаи рақами 7 аҳволаш дақиқа ба дақиқа бад шуда истодааст. Ҳой, шумо чанд муддат аст ки инҷо кор мекунед? 1 моҳ. 1 моҳ. Наход ҳамшираи Шафқат ҳамин хел ноумедона гап занад. Духтурҷон, бояд чӣ хел гап зана? шумо ҳамшираи Шафқат ку. Бояд гӯед ки духтурҷон бемори палатаи рақами 7 хаёл карда истодааст ки вазъи саломатиаш безеб шуда истодааст. Хаёл мекунад. Майлаш. ноумед нашавед, равед. Духтурҷон, бемори палатаи 7 хаёл карда истодааст ки мурда истодааст. Мурд гӯ? алло, Фузай? Лабай. Чхели? Мешасо. Бахеҷа биёя чинчунтунта? Ам корхона даи? Тинҷа? Тинҷи биёҷа. Майлашон. биё. Фузай биё. Кунёд маълум айда ки Фузай. Бача. Оха ҳама дар ҳамин интернет навигариё кардисад мешини гӯшодака хоб. дафш ки интернет ҳай бочо кард. ка диная ҳодиса шид истироҳат кардам ака. ҳодиса шид истироҳат кардӣ? Чӣ гап шид? Свето мурд. боя акай светои шумо мемора ту истироҳат мекунӣ. Волё бача гӯши чӣ ши? Ай? Свето мурд. Wi-Fi мурд. Wi-Fi свет катия? Свет катия, Wi-Fi мурд. И ка телефон катия, ҳамин хел бозӣ кам буд, заряди телефонам мурд. Дигар сарам мекард, ҳоли вайрон шид. Намедонам дига чӣ кор кунам. Хестам рафтам, қати хонагӯ шиштам, чақ кам. Бахдо ака, ганда инсонҳои хуб будиям. Хонагиётон?